салом бачаҳои азиз, гурӯҳи эҷодии барномаи ғунҷа шуморо боз ба тамошои намоиши навбатӣ даъват мекунад. Биёед имрӯз якҷоя дар амаламон чанд дона гулҳои зебои баҳориро тайёр мекунем. Ана амали тайёри мо. Худатон назар афканед. Мо ин гулҳои зебои ҳаррангаро чун ҳар вақт аст қоасҳои ранга ва картон тайёр намудем. Акнун биёед якҷоя ба кори амалӣ шурӯъ мекунем. мо чун ҳар вақта асоси амалро интихоб мекунем. Ман картони ранги зарди пастро интихоб кардам. Биёед аввал аз коғази ранги сурх гули сурхро тайёр мекунем. Мо коғази ранги сурхро мегирем, қайчиро гирифта коғазро ба ду қисм ҷудо мекунем. Ана ҳамин тавр. Мо як қисми коғазро қат мекунем, мо боз қат мекунем. Ана ҳамин тавр. Акнун мо дар рӯи коғаз як барги гулро тасвир мекунем. Ана ҳамин тавр. Нигоҳ кунед бачаҳои азиз. Пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо тасвир карда шудем. Қайчиро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. Эҳтиёт карда мебурем. саросима нашуда. мо буридани як барги гулро қариб ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр. мо мекушоем. ана нигоҳ кунед, ду гул тайёр шуд. Акнун мо ҳар як барги гулро боз қат мекунем. ана ҳамин тавр. ана нигоҳ кунед бачаҳои азиз. мо мубайни баргҳои гулро ба назар намоён мекунем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам ки шумо ҳамроҳи ман кори амалии хешро давом дода истодаед. мо баргҳои гули дуюмро ҳам қат карда ба охир мерасонем ва ба ҳамдигар бо ширеш мечаспонем. ана ҳамин тавр. қат карда шудем. Акнун биёед мо ширешро мегирем, мемолем. ба болои гул мо ана ҳамин тавр саросема нашуда эҳтиёт карда мечаспонем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, акнун биёед аз ҳамин коғази ранги сурх ду гулҳои хурдро тайёр намуда гуламонро боз пурратар мекунем. мо коғазамонро қат мекунем. акнун мо бо се кунҷа қат мекунем. ана ҳамин тавр. дар рӯи он мо як барги гулро тасвир мекунем. саросима нашуда эҳтиёт карда тасвир мекунем. тасвир карда шудем. қайчиро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. мо ана ҳамин тавр гирди барги гулро эҳтиёт карда мебурем. бурида шудем, мекушоем. боз мо ҳар як барги гулро ана ҳамин тавр қат мекунем. мо байни барги гулро мо ба назар намоён мекунем. мо қат кардани баргҳои гулро давом медиҳем. акнун биёед аз ин коғази ранги сурх гули хурдтарро тайёр мекунем. мо қат мекунем мисли аввала, боз қат мекунем, се кунҷа карда қат мекунем. қаламро мегирем. дар рӯи коғаз мо як барги гулро тасвир мекунем. тасвир карда шуде қайчиро мегирем. ана ҳамин тавр мебурем. мо бурида ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр. гулро мо мекушоем. акнун ҳар як барги онро мо боз қат мекунем.
ана ҳамин тар хатҳои онро мо пурра ба назар намоён мекунем. пас аз қат намудан мо ин гулҳоро ба ҳамдигар мечаспонем. мо қат кардани ҳар як барги гулро ба охир мерасонем. ана ҳамин тар. акнун биёед бачаҳои азиз, ширешро мегирем. аввал мо гули калонтарро ширеш молида ба гули калон мечаспонем. ана ҳамин тар. акнун гули хурдро мегирем, ширешро молидем. саросема нашуда. ана ҳамин тар гулро мо пурра намудем. акнун биёед бо даврачаи зард мо дохили гулро ором медиҳем. ана ҳамин тар. бачаҳои азиз, биёед аз коғази ранги кабути пас боз як гули дигарро тайёр мекунем. қайчиро мегирем, коғазро ба ду қисм ҷудо мекунем. мо ними коғазро қат мекунем. ана ҳамин тар. боз қат мекунем. мо қат кардани коғазро давом медиҳем. ана ҳамин тар. акнун секунҷа карда қат мекунем. ана нигоҳ кунед бачаҳои азиз, қаламро мегирем, дар коғаз тасвир мекунем. мо як барги гулро тасвир мекунем. ана ҳамин тар. акнун қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. мо буриданро ба охир расондем. акнун биёед коғазро мо мекушоем. ана нигоҳ кунед, ду гул тайёр шуд. акнун мо ҳар як барги гулро мисли аввала қат мекунем. ана ҳамин тар. хатҳои онро мо ба назар намоён мекунем. мо қат кардани баргҳои гулро ба охир мерасонем. ана бачаҳои азиз, акнун бед боз мо ду гули хурдтарро тайёр мекунем. мо коғази ранги кабути пастро мегирем, мисли аввала қат мекунем. акнун мо дар рӯи коғаз барги гулро тасвир мекунем. ана ҳамин тар. пас аз тасвир намудан расми онро мо бо қайчи мебурем. тасвир карда шудем. қайчиро мегирем. эҳтиёт карда гирди барги гулро мебурем. ана ҳамин тар. мо бурида шудем. мекушоем. акнун биёед бачаҳои азиз, ин гулро ҳам мо қат мекунем. ана ҳамин тар. саросема нашуда. мо қат кардани барги гулро давом медиҳем. ана бачаҳои азиз, баргҳои гули кабути пасам тайёр шуданд. акнун биёед онҳоро ба ҳамдигар мечаспонем. мо ширешро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. мо ширешро молида шудем. акнун ин гулро ба ин гул мечаспонем. саросема нашуда, эҳтиёт карда. ана ҳамин тар. акнун гули хурдтарро мегирем, ширешро мемолем. ана ҳамин тар мечаспонем. дар вақти часпонда мо саросема намешавем. боз мо гули хурдтарро мегирем. мо ширешро молида шудем. ана ҳамин тар гулро мо пурра
намуде. Акнун бер бо даврачаи кабуд мо дохили гулро ором медиҳем. ана ҳамин тавр гули кабуди пас ҳам тайёр шуд. бачаҳои азиз, барои он ки дар хотири шумо нағз монад, ман боз як гули дигарро нишон медиҳам. ин гулро мо аз коғази ранги бунавш тайёр мекунем. коғази ранги бунавшро мегирем, мисли аввала ба ду қисм мебурем. ана ҳамин тавр. як қисми дигарро мо қад мекунем. акнун дар рӯи коғази секунҷа як барги гулро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. пас аз тасвир намудан расми онро мо бо қайчи мебурем. тасвир карда шудем. қайчиро гирифта мо ба кор шурӯъ мекунем. ана ҳамин тавр мебурем. дар вақти буридан бачаҳо саросима нашавед, эҳтиёт карда буред. баъди буридан ду гул тайёр мешаванд. мо бурида шудем. акнун саросима нашуда эҳтиёт карда мекушоем. ана нигоҳ кунед бачаҳои азиз, ду гул тайёр шуд. акнун мо ин гулҳоро, ҳар як барги гулро мо ана ҳамин тавр қад мекунем. мо хатҳои онро пурра ба назар намоён мекунем. нигоҳ кунед бачаҳои азиз, мо қад кардани ҳар як барги гулро давом медиҳем. ана бачаҳои азиз, баргҳои гули бунавш қисман тайёр шуд. акнун бед гули хурдтарро тайёр намуда гулҳоро пурра мекунем. мо коғазро қад мекунем. як барги гулро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. акнун онро бо қайчи мебурем. эҳтиёт карда мебурем. бачаҳои азиз, барои он нишон медиҳам ки шумо дар хотир нағз нигоҳ доред. ана ҳамин тавр бурида шудем. акнун мо мекушоем. саросима нашуда эҳтиёт карда. акнун мо ҳар як барги гулро боз қад мекунем. додару хоҳракони азиз, бо диққат нигоҳ кунед. мо ана ҳамин тавр қад мекунем. пас аз қад намудан мо ин гулҳоро ба ҳамдигар мечаспонем. мо қад кардани баргҳои гулро қариб ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр. биёед якҷоя ин гулҳоро мечаспонем. дар аввал мо гулҳои калонтарро, ширешро молида шуде, ба ин гул мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун гули хурдтарро мо ширешро молида шуде. дар вақти часпондан саросима намешаве. мо часпонда шуде. гули охиронро мо ширешро молида шуде. ана ҳамин тавр ин гулро пурра намудем. акнун бед бо даврачаи сурх мо дохили гулро ором медиҳем. ана нигоҳ кунед бачаҳои азиз, гули бунавш ҳам тайёр шуд. ана бачаҳои азиз, акнун бед бо ин гулҳои зебои тайёр амаламонро пурра мекунем. мо ширешро мегирем, гули сурхро мегирем, мемолем, дар ин ҷо мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун гули кабути пастро мегирем. мо ба он ширешро молида шудем. дар ин тарафи асоси амаламон мечаспонем.
акнун мо ин гулро бо кубик мечаспонем. Ба гули бунаш ширешро молида шуде, кубикро мечаспоне, ба кубик мо ширешро мемоле. Ана ҳамин тавр акнун асоси амаламонро мо пурра мекунем. Ана ҳамин тавр. Ана бачаҳои азиз, амали мо қариб тайёр шуд. Худатон зеҳмонда нигоҳ кунед. Акнун биед аз коғази ранги сабз чунин баргҳоро тайёр намуда амаламонро боз пурратар мекунем. мо коғази ранги сабзро мегирем, якчанд маротиба қад мекунем. Ана ҳамин тавр. акнун мо дар рӯи коғаз баргро тасвир мекунем. дар аввал мо ана ҳамин тавр мо баргро тасвир мекунем. саросима нашуда. акнун бед мо нӯкҳои баргро пурра мекунем. ана ҳамин тавр. дар аввал мо як тарафи баргро пурра мекунем. акнун дигар тарафи баргро пурра мекунем. пас аз тасвир намудан расми баргро бо қайчи мебурем. мо тасвир карда шудем. акнун биед саросема нашуда эҳтиёт карда расми баргро бо қайчи мебурем. мо расми баргро пурра бурида ба охир расондем. ана нигоҳ кунед, аз як барг якчанд баргҳо тайёр шуданд. акнун биед ин баргҳоро бо фломастери ранги сабзи баланд рангобор мекунем. мо фломастери ранги сабзи баландро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. ана ҳамин тавр мо рангобор мекунем. дохили баргҳоро рангобор мекунем. пас аз рангобор мо неги баргҳоро қад мекунем. мо барги охиронро ранг карда ба охир мерасонем. ана бачаҳои азиз, акнун биед ман ба шумо қад кардани баргҳоро нишон медиҳам. ана ҳамин тавр. ана нигоҳ кунед, барги дигарро мегирам, ба дарун қад мекунем. ана мо ана ҳамин тавр қад кардани баргҳоро давом медиҳед. саросема нашуда бо диққат нигоҳ кунед бачаҳои азиз. мо барги охиронро қад мекунем. ана бачаҳои азиз, мо ин баргҳоро қад карда ба охир расондем. акнун бед онҳоро ба асоси амаламон мечаспонем. мо ширешро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. ана ҳамин тавр мо ба барг ширешро молидем. гирди гулро мо ором медиҳем. мо ана ҳамин тавр часпондани баргҳоро давом медиҳем. мо ин баргро ба пеши гули кабути паст мечаспонем. ана ҳамин тавр. гирди гули кабути пастро мо ором медиҳем бо баргҳо. ана ҳамин тавр гули бунавшро пурра мекунем. бо баргҳо ана ҳамин тавр ором мекунем. саросема нашуда часпондани баргҳоро мо давом медиҳем. мо гули бунавшро пурра намудем. акнун гирди гули сурхро пурра оро дода ба охир мерасонем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, амали мо пурра тайёр шуд. худатон назар афканед. мо ин гулҳои зебои рангаро чун ҳар вақта аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиши навбатии ғунча ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.